дар рӯзи дуюми рақобатҳои ҷудо миёни наврасон барои дарёфти ҷоми муассисаи давлатии телевизиони варзиш ҷудокорон аз рӯи 5 вазн барои нишонҳои ифтихорӣ нерӯсанҷӣ намуданд. ибтидо дар вазни то 66 кг 57 ҷудокор барои баромадан ба марҳилаи финалӣ даст ба гиребон шуданд. ҳамин гуна Мусо Саъдуллоев бо ҳунарнамоии зебояшро хати рақобати финалиро ба даст овард. рақиби ӯ дар ин марҳила Ҳамза Шарипов гардид. дар ин рақобати ду ҷудокори бо маҳорати навраси кишвар Мусо Саъдуллоев дастболо шуд. медалҳои биринҷиро дар ин вазн Абдулло Қурбонов ва Ҷаъфари Ҷаъфар ба даст оварданд. дар вазни то 73 кг рақобат миёни ҷудокорон хеле шадид буд, чунки муддаиён барои нишонҳои ифтихорӣ 43 нафар буданд. аминҷон Абдуҷалилзода бо шикаст додани кулли рақибонаш дар марҳилаҳои ибтидоӣ ва нимниҳоӣ бо Юсуфҷон Умаров дар финал вориди татами гардида пирӯз шуд. Раббони Эмомов ва Абдуқодир Саидакрамов сазовори медалҳои биринҷии ин вазн шуданд. дар вазни то 81 кг худ 19 ҷудокор номнавис гардида буд. Ҷаҳонгир Нуров, ки дар даври аввал озод буд, бо сарафканда намудани 4 рақибаш сазовори нишони тиллои мусобиқа гардид. ӯ дар рақобати финалӣ Исмоил Бурҳоновро мувоҷиҳи шикаст намуд. Сафиалло Лоиқов ва Баҳовиддин Сулаймонов ду медали биринҷии ин вазнро соҳиб шуданд. бахтона дар ин мусобиқа тавонистам сазовори ҷои аввал гаштам. ҳарифи охирони ман ки дар финал хело ҳарифи пурқувват буд, тавонистам бо тамоми кӯшишу матонат чӣ қадаре ки қуввату қобилият буд, ҳарифи худро мағлуб намудам. ман аз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худро баён мекунам ки ба мо наврасон чунин мусобиқаҳо ва чунин шароитҳоро муҳайё намудааст ки мо машқу тамрин мекунем. дар вазни то 90 кг ба Талабшоҳ Камбаров ягон кас баробар нашуд. Талабшоҳ то ба марҳилаи финалӣ баромадан се рақиби худро мувоҷиҳи шикаст намуд. дар марҳилаи финалӣ рақиби ӯ Нурулло Авлиёқулов буд. дар ин рақобати шадиди ду ҷудокори бо маҳорати кишвар Талабшоҳ Камбаров пирӯз шуд. Абу Муслим Неъматов ва Фирдавси Баҳодур бо шикаст додани ду рақиби худ дар марҳилаи тасаллобахш сазовори медалҳои биринҷӣ шуданд. ва дар ниҳоят дар вазни сангини изофаи 90 кг 7 ҷудокори қавии наврас барои ба даст овардани нишонҳои ифтихорӣ рақобат намуданд. ба нерӯсанҷии финалӣ Абдусамад Ҷумазода ва Акбар Шарифзода баромаданд. дар ин рақобат намояндаи вилояти Суғд Абдусамад Ҷумазода зафар ёфт. ӯ то ба марҳилаи финалӣ омадан Расим Гулмамадов ва Ҳасан Абдураҳмоновро шикаст дода буд. дар натиҷа ҳамин Ҳасан Абдураҳмонов ва Усмон Нарзуллоев медалҳои биринҷиро ба даст оварданд. ҳамин тавр аввалин мусобиқаи ҷудо миёни наврасон барои дарёфти ҷоми муассисаи давлатии телевизиони варзиш, ки таи 2 рӯз дар пойтахт ҷараён дошт, ба анҷом расид. қайд бояд намуд, ки дар ин мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ анқариб 400 ҷудокор дар сартосари кишвар иштирок намуданд.